салому алайкум бинандагони азиз, ютуб канал доктор Тоҳирӣ. Инҷо санатория осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ. Мана ин дарахти долона акнун дар ҳамин осоишгоҳ гул кард. баъзе ҷоҳо ба аллакай долона тайёр шудааст, яъне ки гул фаромад. мана ҳамин гули долона барои бемориҳои дил хеле муфид аст ва мо ино истифода кардем. шахсоне ки инфаркт гузондагӣ ҳастанд, стенокардия доранд, аз ҳамин чой карда менӯшанд, беҳтарин чиз барои дил ҳаст. ва худи долона шумо хуб медонед ки баяришник дар дорухонаҳо аз ин дору истеҳсол карда мардумро пешкаш мекунанд. ҳатто дар зери ҳамин дарахт омада беморҳо мешинанд, аз дарахт энергия мегиранд, тезтар шифо меёбанд. як илм ҳаст бо номи дендрология, дарахтшиносӣ. ва дарахт ҳам дерево тоже лечит гуфта русӣ китоб ҳаст. ва мардуми мо ки ҳамин чизҳои ёд гирифтану агар донанд, оянда аксар бемориҳои худашон назм мекунанд. ҳар як давра давраи худаш ҳаст. масалан ҳозир аксар одамо дард пайдо мешавад, рокҳои хунгузар камтар тағйирот мешавад, стенд мемонам мегӯн. албатта ин як муҳлати муайян мумкин оянда вақте ки мардум бисёр чиза ёд гирифт, пешгирӣ кардан донад, стенд ба муҳтоҷ намешаванд. агар қаблан нигоҳ кунед 10 сол пеш ягон кас стенд намемонд. ва мо пешкаш мекунем ки кадом одамҳо бояд омӯзанд, ёд гиранд, аз думи саломатии худашон шаванд. чунки ҳамчун гиридагар ҳама чиз дар табиат худо ҳама чиза офаридагӣ. масалан имрӯз ман гурӯҳи истироҳаткунандагонро фаровардам ва як гиёҳе бо номи ҷуфтофарид ҳаст ки нав баромад. яъне ҷуфтофарид барои одамое ки бенасл ҳастанд, яъне ки аз рӯи номаш ҷуфт. вақте ки ҳамина 2-3 ҳафта истеъмол карданага ҳатман фарзанддор мешаванд. мана ин як худи ҳамин осоишгоҳи мо ҳудуди қариб 50 намуд гиёҳҳо ҳаст. мана ин ширин биян. ҳозир агар касе ки дидагӣ набошад, салаткови корин. ина решаша зиёд истифода мебаранд. ҳатто дар қабодиён заводи махсус коркардашон монданд ки японсо аз инҷа сериё, яъне маҳсулота гирифта бурда дар Япония дору месозанд. ва мана ҳамин хокҳое ки дар инҷа шумо мебинед, мо аллакай анализ бисупоридем ки дар оянда ҳамин хокҳоям истеҳсолоташро монем. масалан як зан касали саратони сина дошт. ман 3 намуди хока додам. хоки сафед, сурх ва кабут, яъне гули бута мегӯм. давоми 2 ҳафта ба ҳамин зан чиқеле ки ман тавсия додам, гуфтам як қошуқи калон хок меандозӣ, оби ҷӯшро меандозӣ, микроби такшим мешавад. ҳамон обашро менӯшӣ, лоиша синаҳода мемолӣ. абед ба хоки сурх, дар таркиби хоки сурх мист бисёр, бего ба хоки кабуд. баъди 2 ҳафта шавҳараш омада гуфт ки тамоми ҳамон яраҳо нест шуда барафт. бояд мо дорӯ дар куҷо ҷӯем? дар табиат. ҳамин мана ин хуч шиповник бевосита ҳаминам санги гурдаи насб мекунад, рагҳои хунгузаро тоза мекунад. мана инҷа боғи олучазор. мана вақте ки ман дар ширкати гиёҳсуннатии Эрон кор мекардам, ҳамин думчаи гелос ва олуча барои санги талхои гурда истифода мебаранд. яъне ки инҳо санга махлут карда мепартофт. мардуми мо ин информация ҳеҷ ки дода наметавонад, намедонанд, баъд ҳар ҷо авора мешаванд. барои ҳамин бояд мо мардума аз давраи мактаби боғча модарое ётем ки ҳамин чизҳои оддӣ қатӣ бемориҳои пешгирӣ кардан дар кор. ояндаи илми тиб ин бояд пешгирикунанда бошад, яъне ки профилактически медисина. агар ҳамин илм тараққӣ кунад, ҳисоби миёнии умри одамҳо чӣ мешавад? 100-150, яъне 40 век, як аср. век ин аср бояд ки 100-150 сол умриданд. мана ки мехоҳад бо мо ҳамкорӣ кунад, аз мо илм омӯзад, бар инҷо мо курсҳои такмили ихтисос барои гиёҳдармонӣ, равонпизишкӣ, сӯзандармонӣ ва маҳсро ташкил кардем.
میتوانید بیایید آموزید برای سلامتی خود، اهل عائله، برای جمعیت خدمت کنید. سلامت و سربلند باشید. سراغ ما ناحیه عینی دیهه پوتخین، ساناتوری دکتر طاهری، از شهر دوشنبه 140 کیلومتر، از شهر پنجکند 100 کیلومتر، از شهر خوجند 165. تلفن برای معلومات 92 786 80 27. سلامت و سربلند باشید. سرسالم شوید.